Сергей Иванов, раиси дастгоҳи ҷоияи ҳукумати Владимир Путин, аз ҳузури ҷангиёни гурӯҳи тунгароҳӣ Давлати Исломии ё ДИИШ дар наздикии марзи Тоҷикистон изҳори ташвиш кардааст. Дар як ҳафтаи охир ин дуввумин бор аст, ки мақомотҳои баландпояи Русия аз таҷаммӯи ҷангиёни Давлати Исломӣ дар наздикии марзи Тоҷикистон ба Афғонистон изҳори нигаронӣ мекунанд. Оқои Иванов рӯзи 2 ноябр дар Ҳелсинки дар ин бора суҳбат карда гуфтааст: гап дар бораи шимоли Афғонистон меравад, ки ҷангиёну тарафдорони Давлати Исломӣ дар он ҷо барои худ ҷойи по дуруст карда мехоҳанд ҳузурашон дар марзҳои Тоҷикистону Туркманистонро ҳам тавқият бахшанд. Русия аз ҳузури ҷангиёни Давлати Исломӣ дар наздики марзи Тоҷикистон воқеан нигарон аст, таъкид кардааст ӯ. Роҳбарони дастгоҳи Расҷумҳурии Русия мегӯяд, ки мавзӯъ дар ҳоле бардошта шудааст, ки мақомоти Финляндия аз саррозие шудани гурезаҳо ба кишварашон ибрози ташвиш карданд. Мақомоти Финляндия гуфтанд, танҳо ҳамин сол тавассути Шветсия ба кишвари онҳо беш аз 26 000 гуреза ворид шуд, ки асосан шаҳрвандони Афғонистон мебошанд. Сергей Иванов мегӯяд, ин гурезаҳо аксаран сокинони шимоли Афғонистон ҳастанд, ки ба қавли ӯ қисмате аз ин қаламравро ҷангиёну ҷонибдорони ДИИШ таҳти назорати худ даровардаанд. Аз ин пештар рӯзи 4 ноябр Анатолий Антонов, муовини вазири дифои Русия дар намоиши вазирони дифои кишварҳо, узви созмони иттиҳоди низомии иқтисодии кишварҳои ҷанубу шарқии Осиё дар шаҳри Куала-Лумпури, Малайзия низ дар ин бора ибрози назар карда буд. Ӯ гуфт, дар Афғонистон нуфузи гурӯҳи Давлати Исломӣ рӯ ба афзоиш бурда, ҳоло аз 34 вилояти ин кишвар дар 25 вилояти ин гурӯҳ фаъол аст. Таҷаммӯи ҷангиёни ин гурӯҳ дар марзҳои Тоҷикистон ва Туркманистон муроҷидан ба ташвиш овардааст. Ба қавли Анатолий Антонов, феълан ба сафи гурӯҳи Давлати Исломӣ, ки фаъолияташ дар Русия ба кишварҳои Осиёи марказӣ мамнӯъ эълон шудааст, ҳазорҳо шаҳрванди хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандони Русия, Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон шомил ҳастанд.